Սարերով քուչա բենոմս նամաշան։ Դամ կորա բախդո սիվանքնամ այոն գապշնամ։ Մոնամ դալի շուրամ ֆաֆաունա շակերտի Դակորնես։ Հոզյան փացան։ Դալերշոյի մալադեց։ Я հազոր մալադեսի Կարլեոնda я ռահմաթի մախուდა։ Солам охир шидестай Անաշկաստ, խիզմատու անաշկաստ։ Ռայդերային ուզ վիդեո շախայդ բարոն դիդուն։ Խակ ռայդերա պանիմատ կալանդար։ Նեզ Audio Jungle. Салом алейкум тамошобинини гиромӣ. Имрӯз мо як хушхабар фаҳмидем ва хестем пеши нави KMC омадем. Имрӯз иборат бародаро бидонем ки нави KMC як ҷои хичавӯй кард ва кадомеда ки интересния дар бораи эҷодиёти нави KMC донистан марҳамат кунен ба тарафи система автоматика инҷо чӣ номра гардиши аэропорта ай тарафи пивзавод меои гардиши аэропорта коко бывший контактни зоопарк буд я вақто иҷо калон буд ва ё гирифтан калянбарш карданд марҳамат кунен ва қатъи наврӯзшон маслиҳат кардем насиб карда боша мизирепа ҳамиҷада мегузаронем хеле ку бо хушутар детали маслиҳат кунем аввали кори мо боварӣ дорам ки бо меғалтем хайпои нав ба нав чӣ дар фикри ту зад ки ғайри реп бо соҳибкориро пеша гирифтӣ хеле репи мо дига пастани намеравака наметавонад даромадат битавон чтобы стабилен даромад метава чихе метава майда мерава мисол ав даромади худи шабо дар худиш биги бизани туғри мегирад зиндагиро барои чӣ мекунем бо аднавре минаме бини ки вақтҳои холигӣ бисёр ай ҳар рӯз 2-3 соат реб дар сарф кунӣ мисолам хона дам штаги ҳамиҷа штаги боши сарф кам мешавам вақт ҳамиҷа дам мегзарам реб қатъиан зағат меаҷоига значит този реб ягон хел барои фаъолиятат чи лишни набаромадеста реб не ягон зара навори ҷа мана хела падешка мекунам барои репам ҳамин қадаре ки хомӯш будӣ дар таъмири ҳамиҷа будӣ значит таъмири иҷара мо тайёр гирифтем ростига готовый бизнес тайёр гирифтем хомӯшиём ака сабабаш чӣ буд учителя ки ман мехоҳам пешниҳод кунем возможностиш набуд гапам ардаш чӣ ҷой дубай учителя ки ман мехоҳам ҳамун чиз ҳамун рӯзи соат чӣ биҳам бародаро ин плано буд шумо камтар ак интизорӣ мекарден узри зиёд вақте ки ду се навигари навомама парфтум уже мухлис медонам ки зря ждат карди неси қавақ мухлиси ту ба фикрам уже омӯхташ дагие ки ин қадар хомӯшам беста значит ягон чиз ждат мекунад омӯхташон кунем хушбахтона мухлиси ман хеле фаҳмишиш ҳамун сатҳеда буд ки дарк кард ҳамин чиза дигар чиро мекунад сахт намеқапад се моҳ пас ҳамин трек партон меравам баробари дигар реперои топови просмотраш нормалӣ меравад ҳозир вазъияти репи тоҷикиро чӣ хел дидеста вазъияти репи тоҷика инами тирама шид не ки баҳора уже нав гуфтеста нав баҳор шидеста хеле ҳамин соладам ам хеле кесам ки гапчак бачаҳо меоянда кичко кесаи навигари ҳамараи мефаҳми вакруг хеле хит мекунӣ ки ҳам моҳ пас уже сахти бад яъне стёпа бо биёя хизмат буд чидем сол уже полный буд мумкин 10 рӯз пас ҷавобиш бутан биёя ҳамин 3-4 кас баромад ки наку бад будалшиш стёпарам чи вазбинии хизматаш ҳамон буд ки именно вай хоруғда хизмат мекард ва таҳдид ай тарафи толибо именно ҳамун тарафи амвода буд ба фикр ва ё 100% чӣ дан казарма дан коршам зур шид стёпар тоштод бисёр чизора дида лайт кард ку вақти хизмат шида ягон гапи зиёд набромад ягон тема зиёд накард як бачакошон маладец хомӯш наистодан каналшон рафтеста командашон барҳам нахӯрд ана чиш масъала инамёзинам биброяй хизмат любой хел бале як просто кора давом мета бо сар намекунад хеле обнавид кунӣ ай сар кунӣ хеле гап несуда давом мета меравад барое ки солам охир шидестай нашкаст хизмату нашкаст ба фикр хизмат ура яборатар дигим дихания дод воз биброя 2 сол хеле просто ракойка хоб кардин я бизи конкретния ва дорад чизое ки мумкин бигап нашод чӣ нашод охири сол шидестай ҳамин сол ки сазоворае ки бигем ки ҳамин сол удаш неқалтед киёда сол инами сол бадигда бадигда ма фикр мекунам тамом баъд
خیر بارون عبدالروزی уже не барон абдурӯзӣ уже моақи баҳотӣ надорем бале уже тамом ва ё гузашта рафта уже киё ай даст додан чизе доштан чизе доштам фикр накунам ҳеҷ кай чӣ рай даст надод ҳичка нест нашид не беку ки нест шид ина ма кам нест мешавам я бо пай ки тира бояд ҳисоб накунем барое ки ту нест мешавӣ бо хушу пайдо мешавӣ бо нест чанд мешавӣ май нест райдера имрӯз видео шақайт барон дидам хак райдера панимат кардам не хуб кардам да соз кардам камҷа комментар тирамай бидӣ тирамай бидӣ мезам халаделник шуна чапа мекардам прай масъалаи номус як чизе ҳаста ки қинай чизо да ҷавоб та контрол карданда о контролам қинай барои ҳамин райдера ки мебинӣ мисол я сағраи кулобӣ дар исми сол задиватиш кунанд хаб наместа таки ганда дурнушдахча хурдагия бениҳоят хароб шудагия охи ман бидам коре ки сол наст падара огун кардам ман чанд сол пеш рӯзора буда сар рост мегӯяд арс намед тоба кам баъзе одам дар рӯи ҷиноза ман гап мезанам хит кардам талхат мекафа саро тамом намедонӣ дар куҷо бизанӣ хай худованд бо бузург ҳама ҳолатҳо тоқа намемонад бандарам фаҳмади зафаршо ту уже аи проблемае дошти уже победа кардӣ биромадӣ ҳамин видеопати ну дальше давом те тира номат зафара о реперо саргарои кӯчаам саргарои кӯча беномус намешаванд ба пешам каса нашуд конфликте ки аз 2 моҳи охир ту дорӣ қатъи реперои поколенияи нав сабаб дар чае чӣ ба именно туда часпидистанд ки мисол далершо ӯ омада мечаспанд не медонам барои чӣ тира мечаспанд мехоҳанд хайп бихапанд ё ки ягон чиз дига аҷида ягон гап шидагия печакӣ ҳамин бадан шғали буд ҳақиқат агар бигем на 2013-14 кома журналист мекам ҷавобш намедиҳад ҷавобш медиҳем ҷавоби чӣ хелӣ алё ҳам гап чап нашавад дида сушай ака шаҳбоз фалони амхелӣ гуфт мон амхелиш гуфтем чтобы гап нест брачка молодец значит далершо барои молодец кор дорад ҳам кор як гап бигӯянд ки ягон карлеона ягон чӣ бигарда бигӯям молодец брачка леки охтам молодецам вақте намешнавӣ бояд накунӣ кор далершои молодец значит оз времяш меояд бо бахчон ҳама фаҳмам ки ҳазор молодеси карлеонда я раҳмати ма худо ма а як чизи ту хафаем брат чӣ ба шахира пешгирӣ накардӣ шахира пешгирӣ накардӣ хад далершо батл розӣ шида нашуда охи целеш дига ту чӣ хам чиза представит кардам метавонӣ шахир против далершо далершо молодец мебура хеле атир да пешони далершо мезанад охи фоида намегирад ягон фоидаш надорад хеле атир да пешониш мезанам вақте одам сар тид мешаку хеле қафот тарафдорот поли тай хуна на значит ба ин кор шумо мехоҳем ки дига патсанчикора бигӯен хаб кунем мо намехоҳем мо нам далершора мехоҳам фаҳмона шахер ки дар кор нест ҳозиам патсани тошто ӯ тиракое ту дорӣ птю бонағали дорам бо одамо хазриам менат кард нестан охи марда кора мекарда ман 9 сола ҳар рӯз бояд чиз намо мефаҳмам мегум билам 9 сол ман чиза намедонистам конфликттон да сториз ай рӯи чӣ буд слишком гузашт ситуация ки рейкл йоген яхеле гап мезанам ки поли рост ҳамван гап чарда ҳамин корро ба худо сиван кунам ягон гап шунам ба худо қасам мисол як одаме ки мезебаш кун меарза сиван ҳам меоли сиван ки инҷо дагу ина мисол чи ба рекл хай кашкаш зуд накунам батл рекл бачаи қавми ту бачаи қавми киҷо кашкаш кунем бад сафпаде неаст ты бира қатъи нигерчои хутон афташ кам гиду дарҷо чӣ ҷои хафагия қатъи ба ягон салом алейк ҳурмат эҳтиром кардӣ ман даҳвайно ҳурматат мекунам чӣ хеле ки дар кор бошам леки ноҳурматӣ да номардӣ раҳма карда метавонад гандагӣ адистиам ҳамия барои ҳамин бояд шахер бат кунад бо ман не ман хел мекунам шахер ӯ равини вай нест охи ки нақад шахер ки батл бубурая бояд наброяд нам бояд қатъи
در ابتدا شخیر باید سودیا بسته باطلوی بوده کیرا میبینید سپرمی که شخیر دا باطل توجیکی максимум айми поколение нав шахирда максимум ки ирам бояд невозможно бошад десантура ки рӯ ба рӯш беста вообще реп чи в общий реп хай поколение кӯҳнак поколение хидмом хай бисёранд бачакое ки дора претензия шахир мисол ба фикрам батли нотамом хати рейкл дошт ки хай хидат меброи уже и дар кор неста дигар рейкл хати батл кардани шахир ки уже ба фикрам чӣ гапе ҳаста мегӯӣ ман хел караги ман батли рейкла хел мекум ҳич караги нестам ягон кас намегӯяметӣ намёк ягон ҷоа кешда рейклай сабр тамом ду кас разяги хидаш да охи кор дорӣ намёк кам нест ҳич кара грубиам лёгкам ягон нест намёки вазми нест мара ҷонон рӯз омад як-ду сухан гуфт хайки биёда пеши камерам бигемаш рӯзи вақте ки далершо қадими ки алек нашод шахир ба барнома карданда ҳамҷода чӣ гапештара ганда қар мекуна ки тарафаш бакал рӯй мекунӣ ва меган ин ами қаг растаяни мондан ки сараш да бизана мефорид бизана баъд бачакода проблема намешид хотиршон надидӣ ман шикар тамоми рӯза чӣ проблема кардам худам ҷавоби худам гуфтам яки мегира пеши рӯи мара хотири алишер медон чанд қадар саид хеле граница надорам хотирам бачора ам чанд сола ҳамҷа меҳнат кесам кор кесам ман намехоҳам ҳамҷа кайфалон шавам вой аям точка о меованд алубой ҷо ҷошона меованд ки ҳамун точкара вибр кардаган маъқулшон шудага ман намехоҳам ай пишти мисол ма ки темболи ҳамун ҷо ман миллион кор мабуд кардагам бо бирам ман ҳамҷара туф кунам бо биром бирам мисол як гизалай баъд чидаму бо ҳама алишер баъд амакиша расида амакиш прямои амакишо ки монанди ноз апай маҷозӣ се чор бор фаҳмонда мешам ҷа ҷононам гуфт чӣ қа бисёр гап мезанӣ эдо дар наки гапи зиёд назар гапи хуна бигени сусу ки баъд наши гуфтам до дар ахир фалон гуфт ман фалонат мекунам я пай то барата гуфтам хад кори хато буд кори нобакор буд видео акал ҷон да гуфтам ки яхе данам намеша ки наби инакда асаб да мерасам батл рӯзи даҳумаи тайёрӣ чӣ хела батл гизала ӯ дивид мекунӣ ё ки просто ради галочка немешава бояд шава барое ки мо да уже максимальна реклама дар иконаш хотирбинӣ намекунӣ не кай шоди да мисол бисёр гапҳоро ҳама гуфтамеш хотирбинӣ буд як галаша хотир гапҳое ки ҳамидам чанд ҷоша хотир дагему ишам хотир ака алҷоне ки проблема нашава гуфт ҳарче барвақтарак сайри раша гирифтем барое ки занг шидака дарак дошта боши барои батли фавик ҳарче ки ҳами ака алҷонро сахт гирифт пешакӣ я ҷанҷолам карда накуне нақурат бақурат зиёди тоза кунем хайт гирифтам тоза кунам ягон ҷо буд товш додам фишка қатӣ ягон тов мехӯ меравам зура яъни цензурара байн бурдем пагайга батлиже бомба мегзара тайёрӣ максималӣ аст значит бо як где-то як сол дига кайф мекунем батл можно фикр мекунам ами батла примерша бояд шумо кунен шумо батла бикунен поколение нав бина ба он хеле куна ва батлои ҷазире ки ҳозир поколение нав кардинсан сабабаш чӣ боша шумо вақти шуда вроди цензура доштем вақти кам дорам барам гапҳои қабл мезанам вақти кам дорам чӣ надорам ба бисёри возможностҳо нест бисёри возможностҳо нест бо ман хиёл мекунам словарни запасшуна из-за того что калима кам медонанд барои он фақат ахорат қад падавад мекунанд фикршуна баъд хеле чӣ мотиватсия бигиран намедонам бисёр ҳолатода як мешиканам ку хаб мекунам ку ҳамун буд меша гапҳошон намистам дига намедонам чӣ мотиватсия бигирам я ҳузурамо 10 бор сар гузарондем уже медонем чӣ кор кунӣ чира ду бор тамошо кунӣ чира ягон мозга як рӯз 9 дам метӣ бо ай пай коро чӣ дам мегирӣ
просто амуда уже дига намеша ҳар рӯз як трек менависем бихонем. Не, намеша. Баромаде. Намеша. Баромаде ба се трек де солаз рӯзда. Ош шава. 2 моҳи охирда фақат 2 видеои Абдурозиқ ки чихе Абдурозиқ развлекаться дорад. Но планка қабидагии судагӣ. Рафтестам. Оша. Ҳозир автомат хати ки зурай? Хати ҳама. Хати почти ҳама кар автомат. Хати любойка аст. Хумами о. Ҳама қат созем почти ака. Ягон одамо чӣ бошанд багзашт вақт соз мешавад. Яъне далешои так боша, агар он вейкл боша. Ма фикр мекунам вейкл баъди батл хати соз мешавад. Ёки главни батла фаҳмида накура чӣ гап мешавад. батли эҳсосӣ набоша. Хес агар сука набод ахмақ набод барости мара мисол. Хати вейкл ай кай вай шинохс будин хатишон рафтомад доштаин. Рафтомад дошти хатиш. рафтомад медан чӣ хеле акнам ҷадидон мерафтем оламедем вайти меомад баъд бой хеле шид. Я вақт мо тарафой мерафтем бо тарафой меомад. Сабаб чие ки вай тара бад мебина? Барои ки Дина видео када буд бар пешаи батл там ҷа гуфт ки ман навека бад мебинам хеле в прямом смысле. Дар рӯз омад гуфтумш ки те бача биё ки қариб бой медодем нигерода. У пиён буд баъди батли вейклиш будам карлион қат. Дигар чӣ фаҳмидам медонам. Гаш хеле мезани қати ма батл. Накла. Капоам хеле бер гумша гуфтам қати батл чӣ мезанам. Ра чизе ҷамъ ки гуфтумш сум ҷамъ ки гуфтумш паттиши ҷамъ чизеш гуфтам хеле гапомон гирифт. ҳамонҷоам бо Алишер хотириш бузургӣ кард. Хапдам фромем рафтем ва яда тентаки яда ҳайвои зич карде. Якам акор бо солҷоб дурай дунё. Ами знаеш и овоза пешаи батл хати сивам буд меган. И рост буда. Олмазуш батл мегум ба. Ҳамаша мегум. И чизора палимон ҷавобиш аст. Ҳамаша мегум. Хати шон чӣ хеле ҳозирӣ? Созем. Кстати шона мошин нав гирифт табрик. Табрик шон чӣ мошин гирифт таковер мошин? Ва ман намедонам маркор охири. Мерседес ай чӣ карочи? Айнам доштагиш дар зур карочи. Ош шава. Шон табрик. Сиёҳ гирифта буд. Хай мухлисоишон кадме туй дорен. Шон эс-класс дора. Мошин обеспечение. Не, чи ай карочи Мерседесой. Банан нест? Брома не. CLS банан ай? Ана митинам чхеле ам тариф гуфтам. Не банан нест ки Мерседес карочи. Короче мошини зура. Расе ма моделош азёд мекунем. Вали мой дай дарс намодаги. Ай тарафи Нигерош хеле. Тарафи Нигеро хати автомат аст? Нигеро чум ҷудам? Нигеру нестан хай. Я кашо дира як ягон ҷо бинем агар хас хозем салом алейкум авол пурсид. Ҳар чизе ки накунам мисол бо мебини сусра ҳар тараф ҳисоб китоб мекунӣ бо меги туре ав дамоҷ най. Шинафса. Як хати шахирият чи хаб кадаин. Шумо бояд хайна ту батл дорӣ ношахир бозгашт ша камбек ша я намуде кард ки хати дар эршо батл и камбек ки зур намешава. Хеле чиза медонӣ чи ба савед наметӣ ки уха камбеки зур нест. Окей то хам не май ҷаваз нишида наметонам. Ҷағай мудизу. Вақти намедонам май масъала да ҳеҷ гуфта наметонам кард. Хайна шахир агар ҳамин видеоро тамошо дошта бошӣ брат. Наброя. Не. Чи ба? Просто ма ҳамин чиза дида наметонам. Шахир против Далершо я батл да. Далершо Шахир Асоф. Эда дорим атра батла спорида будам бурди ма бурди ту када будам. Ма хотири бачакор эда будам ту хеле кади ту бачакора. Маълум шид ки бачако мухлиси Роналдо буд я не реалне. Ту Криса бромади ту хеле кади инем капо просто бачаки ёшда против гуфти капо гирги соҳа намешава да. Правильно. Яки чиза бояд во период чирад. Қоил шаванд. Бояд во биган о ака шаҳрёр мебахш хам чизе буд намуд гузашт рафт. Бо иш қатъи ҳам намешавад. Лек мо ҳамин қадар мароз да ягон ҷом дуруст нависа ки чӣ ба далешо именно шахира чап гирифта сабаб ҳамун батл боша ки вай агар ки батл мекард пештара гуфтам куш то он кас буга маладес бурачка. Но хати ты хели хати шахир чи ёки ишам ҳамун далешои маладес лиш бибари маладес маладес буган кумирош
Гао брачко эмотив. Ман хати Карлион суҳбат кардам. Карлион вообще дарак надорад. Да, ана вижа видна ки. Охи Унаму ответои шумо анку мар навис чӣ гапай? Ман фитумнам хеле егу бачаҳако ёшанда. Инем қадар гап нависай. Ягон чизи лиш несак нест. кор надора умуман ба ҳафт пиштаям да кор надора. Бале. Хеле ясна чӣ гапай ка дига чи. Ира. Калон шен додарҷуно калон шен. Ай пишти ягон кас гап задан ҳамун ҳолате да хуба ки трафи. Ба фикр ми чиза бояд шахр худаш прекрасно бага ки ай пишти ягон кас гап задан дар кор нест. Барои чиз бояд чанд нафар уҷа штаги абаснамат баҳси калон бирава ки ҳама ҷавоб ша бигирад. Хабя мизиреб мекунем дар ин амиҷа. Ё, пожалуйста. Ва ҳамин темара мехезонем ки ай пишт гап задан вақте ки неправ меброи бояд чико кунӣ? Ай ки бахшиш пурсӣ бояд? Ягон кас шапуша бизёти гапи зиёти аққурати зиёти ники зиёти накина. Тема ҳал шав бум. Просто фаҳмонем ки гап задӣ, ҷавоб те, ҷавоб чӣ хел бите? Бояд бифаҳмонем ки бо чӣ хел ҷавоб та. Ана ҷавобгария намедонанд. Определённи вақте бояд хаб кунӣ, ту слова надорӣ, тура бояд ягон барномада гапта баланд намонанд, пас вақте гап мезанӣ пас Ана кунанд. чизро бояд бифаҳмам, ана чизро ки намефаҳмам баъд любой тема да хуш. Любой мепурсанд шо мегӯяд хай шов куд, гуфтам шов каде. Шови хел намеша. Шов фокусои хича дора ки чизро пеш экран да гуфтам намеша. Бале. Шовкини додарҷон занг бизад адел навҷо 61 да бишинем. Шов менем. Шов мено. Хай саломат бошем бачаҳакои суҳбати просто самимӣ қатъи Навик буд. Мо меҳмон будем дар ҷои Навик ва бениҳоят атмосфераи хубай любой тасаввур метавонем ки биёем бишинен ҳамта бо як-се чахчаи қатъи Навик мекунем. ва ягон чизи нав барои худтон мегирем ва реперое ки шоу каданин биёин ай мастери шоу ягон совет бигирем ки чӣ хел камбек кунед бо зарар нарасона карьератонда барои ки чиза доказат кардагиай ва чандум сол ай соли 2018 бале просто янги Моргенштерн соли 2017 медони чӣ кор мекуна ютуб каналшо далид мекуна камтарша формат мезана як албом трекша мега ман дар кор нест ҳама ва меган ҷа биу далид кард бо ай сар канал сазад мекуна реп мехона бо мехиза ҷошта хайп мекуна бешини баъд фикр мекуна қатӣ яъне як хел роҳҳое ҳастанд ки одамо хиёл мекунанд ки тамом карьерата буд кардӣ не ки бо дайлише мерафт метонистай рафта мисол баъди батл қатъи ҷонон намози хиёл кардан ҳамин сол шикаст рехт не шон васанавӣ чӣ деса ухча қапид хайп да просто набиромада ёди мардум гуфт ман шикастам хча набироварда ёди мардум ҳамун хелам дилмонда нашид баромад кард қапид ҳамун актив каналша қапид рафт бале гӯ шикаст ғалатӣ хел нашид ҳамудум ҳамонтуре ки бо ҷомера нашуд чун савол метавонӣ ҳамонтуре ки ҳазрати ёдамш чӣ хел боша ман гӯш накардам як рӯзи димаш гуфтам мира гӯш кардам чӣ хондаги қиссаи 25 пайғамбарро реп мекунеда просто саргузашти бора через реп фаҳмидиса ки чтобы мухлиси реп хотя информация полезни бигира беҳтаринта 25 пайғамбар бояд як такта бубурашун ман ҳазрати ёдама гӯш кардам ҳазрати идриса гӯш кардам дига шанерусӣ уже ҳазрати идрис бубурварда ман фақат ҳазрати ёдам ша хай бачаҳако совет метавонем канали шомо бидроен як чизи полезни мегирем ки дига наметавонем бигем ки бефоидаи репа гӯш кардан ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ рӯзи даҳам батлай рӯзи даҳам батлай ҳама каса ҷамъшен каналоли ҳамон каналай канала нафурӯхтед не бачаҳако канали нави хай медонем ира уже реклама шимаш чӣ ном дора батл ҳама каса ҷамъшен 30 сомония хотири шумо шитоби ҷамъ тарафи руфда пушти цум як вечеринкачаи зури тирамоҳӣ мешавада бу агар чанде талпа зиёд бо байни тирамоҳ дай значит дили тирамоҳ дай да ягон чизи полезни бад мешава ва пешакӣ ба дили пур мегум любоит марамат кунем батли мо ахора чапак намешава бачаҳако не 100% метавонем ягон калонтартном қайтон биёрем изо намекашем хай бачаҳако